Салом ва хуш омадед, бинандагони азиз, ба барномаи Ахбори Озодӣ, ки навгониҳои Тоҷикистону ҷаҳонро фаро мегирад. Имрӯз 28 октябр аст ва ин мавзӯъҳоро пешниҳоди шумо хоҳем кард. Дар ҳудуди ноҳияи Тоҷикобод пораи азиме аз як пирях канда шудаву ба поён лағжидааст. Мутахассисон мегӯянд, бар асари такрор шудани ҳодиса он метавонад ба бархе деҳаҳо хатар дошта бошад. Дар ҳоле ки баҳсу атрофи аз байн бурдани низоми патентӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия идома дорад, баъзе минтақаҳои ин кишвар нархномаи нави иҷозатномаи кориро эълон карданд. Ва фаъолони ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон аз боло бурдани боҷ ва зери фишор қарор додани созмонҳои ҷамъиятиву ҳизбҳои сиёсӣ нороҳат шудаанд. Баъзе ниҳодҳое, ки бо ҷомеаи шаҳрвандӣ сару кор доштанд, муносибатшонро ба куллӣ тағйир доданд. Пораи азиме аз як пиряхи бузург дар қаторгӯҳҳои Исмоили Сомонӣ канда шуда, аз тариқи дара ба поён лағжидааст. Ин қаторкӯҳ дар ҳудуди ноҳияи Тоҷикобод ҷойгир мебошад ва Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон хабар дод, ки ҳодиса нимарӯзи 25 октябр рух додааст ва ин анбори азими ях соати 11 ҳаракат карда, соатҳои 14 нисбатан ором гирифтааст. Ба иттилои манбаъ, дарозии пиряхи ҷудошуда ҳудуди 2 километр буда, баландиаш 25 метр ва паҳнои он 150-200 метр мебошад. Ба иттилои мақомоти тоҷик, ин ҳодиса талафоти ҷонӣ ва хисороти дигар дар пай надоштааст, аммо ба гуфтаи мутахассисон, бар асари боронҳои сахт ва такроран кандани пирях аз баданаи пиряхи бузург метавонад ба бархе деҳаҳои ҷамоати деҳоти Қалъаи Лаби Об хатар дошта бошад. Дар ҳамин ҳол, якида пиряхҳои Помир бетағйир монда ва ҳатто баъзе аз онҳо бузургтар шуданд. Як гурӯҳи байналмилалии пажӯҳишгарон ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон сафар кард, то аз умқи пиряхҳо намуна гирифта, сирри ин мӯъҷиза ва ба ваҷҳи умум посухе ба таъсири тағйири иқлимро пайдо кунад. Ҳамроҳ бо ин ҳайат хабарнигори Франс Пресс ба Помир сафар карда, мушоҳидаҳояшро дар гузорише ирсол намуд, ки ҳоло дар таҳияи ҳамкорамон Мирзонаби Холиқзод тамошо мекунем. Дар моҳҳои сентябр ва октябри соли равон гурӯҳи пажӯҳишгарон ба шарқи Тоҷикистон сафар карда, дар наздикиҳои марз бо Чин дар баландии 5800 метр омӯзиши пиряхи Кон Чуқурбоширо оғоз намуданд. Сарфи назар аз ҳавои фавқулода сард, донишмандони Швейтсария, Япония, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Тоҷикистон дар маркази пирях хайма зада, бо парма кардани он аз умқи 105 метр намунаи ях гирифтанд. Раиси ҳайат, устоди донишгоҳи Сюрих ва Фрибург Иван Мейлз мегӯяд: Баръакси пиряхҳои саросари дунё, ки бо суръат об мешаванд, яхи Қарақурум, Кулуншоҳ ва шарқи Помир устувор аст. Ин пиряхҳо масоҳати худро аз даст надодаанд ё дар 25 соли ахир хеле кам об шудаанд. Номи он мӯъҷизаи Қарақурум аст. Баъзе аз ин пиряхҳо калонтар ҳам шудаанд. Омӯзиши ин падида ва дарки сабабҳои он ҳадафи асосии сафар ба минтақа аст. Мо дар ҷояш бо озмоишҳои бевосита таҳқиқ хоҳем кард, ки ин падида то кадом андоза нерӯманд асту то чӣ замоне давом. Ин пажӯҳишгар аз он хушҳол аст, ки роҳ ба пиряхи Кончуқурбошӣ то баландии наздики 5800 метр бидуни абзори махсус низ имконпазир аст. Мо мисли мактаби кӯҳна аз нирӯи инсонӣ истифода бурда, пораҳои яхро аз болои кӯҳ ба замин поин меорем. Бахше аз намунаҳои ях барои омӯзиши таърихи пиряхҳои Помир ва иқлими минтақа ба Япония фиристода мешаванд. Бахши дигари намунаҳо ба қораи Антарктида ирсол шуда, дар анбори зеризаминӣ дар сардии 50 дараҷаи таҳти сифр нигаҳдорӣ хоҳанд шуд. Созмони Ice Memory Foundation ё Бунёди таърихи ях, ки сарпарасти ин ба истилоҳ осорхонаи ях мебошад, ҳамроҳ бо пажӯҳишгоҳи қутбшиносии Швейтсария экспедитсияи Тоҷикистонро сармоягузорӣ кардааст. Ин бунёдро олимони пиряхшиноси кишварҳои аврупоӣ дар соли 2021 ташкил намуда, аллакай намунаи пиряхҳои Алп, Гренландия, Анд ва ҷойҳои дигарро дар он ҷой додаанд. Ман намегӯям, ки дар оянда гармои саросарӣ ба пиряхҳои Помир бетаъсир хоҳад буд. Мо пурра бовар дорем, ки онҳо мисли ҳамаи пиряхҳои олам то ҳадде об мешаванд. Омӯзиши намунаҳои ях аз умқи пирях ба мо имкон медиҳад, ки ба тағйирёбии иқлим дар ҳар давру замон ва заминаҳои мӯъҷизаи Қарақурум посух диҳем. Раҳбарони бунёди таърихи ях дар суҳбат бо Франс Пресс изҳори умед карданд, ки дар оянда пажӯҳишгарон бо истифода аз васоили замонавӣ аз намунаҳои пиряхҳо дар бораи иқлими 50, 100 ва 200 сол пеш маълумот пайдо хоҳанд кард. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Ҷавонону мардони украинӣ, ки намехоҳанд дар сафи артиш хидмат кунанд, ҳазорон долларӣ ба гурӯҳҳои қочоқбар мепардозанд, то ки онҳоро ғайриқонунӣ ба Руминия баранд. Ҳамкорам Тоҳири Сафар ин мавзӯъро пайгирӣ кард ва қабл аз барнома аз ӯ пурсидам, фирор ба Руминия чӣ гуна сурат мегирад. Марзбонони украинӣ мегӯянд, онҳое ки намехоҳанд дар артиш хидмат кунанд, ба гурӯҳҳои ҷиноии қочоқбар муодили 15 ҳазор доллар пул медиҳанд, то онҳоро ба Руминия бирасонанд. Ин гурӯҳҳо ҳам кӯдакони деҳоти марзиро ба ҳайси раҳбалад киро мекарданд. Ба қавли марзбонони украинӣ, рӯзе нест, ки як нафар ҳангоми саъи убури ғайриқонунии сарҳад дастгир нашавад. Виталий, марзбони украинӣ, ба Радиои Озодӣ гуфт, мардони фирорӣ бо ҳар баҳонае ба ин деҳа меоянд ва масалан мегӯянд, ки ман ба дидани ин деҳаи зебоманзар омадаам. Аз замони оғози ҷанг дар моҳи феврали соли 2022 Украина хуруҷи мардони то 60 сола аз кишварро манъ кард, ҳарчанд чанде пеш ба ҷавонони аз 18 то 22 сола ин иҷозаро дод. Вакилони мардумии Украина моҳи майи имсол гуфтанд, ки аз рӯзи манъи хуруҷ 45 ҳазор нафар ҷавон ва мардони украинӣ кишварро ғайриқонунӣ тарк карданд. Як ҷавоне, ки хабарнигорони Радиои Озодӣ бо ӯ онлайн суҳбат карданд, достони дигаре дорад ва сабабҳои гурехтанашро чунин шарҳ медиҳад. Ӯ 5 сол пеш ба сафи нерӯҳои чатрбози Украина пайвастааст ва бо ин умед, ки раиси ҷумҳур Владимир Зеленский бо музокирот бо Русия ва нерӯҳои таҳти ҳимояти он дар минтақаи шарқии Донбасс ба ҷанг дар ин ҷо хотима медиҳад, ҷанге ки соли 2014 Русия дар ин минтақа афрӯхт, ҷони 13 ҳазор нафарро гирифт. Мусоҳиби Радиои Озодӣ гуфт: «Он вақт ман эҳсос мекардам, ки ҳамаи ин тамом мешавад. Зеленский соли 2019 ба қудрат расид ва ваъда дод, ки барои расидан ба сулҳ ҳатто бо шайтон ҳам созиш мебандад. Аммо вақте ҷанги тамомаёри Русия оғоз шуд, ман фаҳмидам, ки се интихоб дорам: маъюбӣ, мушкилоти равонӣ ва ё марг. Аммо як интихоби дигар буд ва он ҳам фирор». Поёни иқтибос. Суоли дигар аз ҳамкорам ин буд, ки мушкили фирор аз артиш ва ё сарпечӣ аз хидмат дар Украина то куҷо амиқ шудааст. Бозии гурба ва муши марзбонон бо фирориён аз артиш дар марзҳои ғарбии Украина аломати норасоии сарбозон дар муқовимат ба Русия аст. Дар ин ҷанг то кунун даҳҳо ҳазор сарбози украинӣ кушта ва садҳо ҳазор нафари дигар маҷрӯҳ шуданд. Фирор аз артиш ва тарки худсаронаи воҳидҳои низомӣ таъсири худро ба ҷанг ҳам гузоштааст. Додситонии кулли Украина гуфт, ки дар моҳҳои аввали соли 2025 барои тарки худсаронаи воҳидҳои низомӣ бештар аз 110 ҳазор парванда боз кардааст. Аз моҳи феврали соли 2022 то ҳол 50 ҳазор парвандаи ҷиноӣ барои фирор аз артиш боз шудааст. Сарпечӣ аз хидмат ҳам сабаби иҷро нашудани даъват, нақшаи даъват ба артиш шудааст ва аз ин рӯ мақомоти Украина мардумро аз сари роҳ дастгир карда мебурданд. Ҳамин моҳ намояндагони комиссариати низомӣ ва маъмурони полисро дар як ноҳия барои ҷалби маҷбурӣ ва ё ҳамон облава ва бадрафторӣ бо ҷавонон ва мардони синни хидмат муттаҳам карданд. Рӯзи 15 октябр дар шаҳри Тернопил дар ғарби Украина чанд сарбозро дастгир карданд, ки ба одамрабоӣ ва ғоратгарӣ муттаҳам мешаванд. Онҳоро ба тамаъҷӯӣ ва пулситонӣ аз ғайринизомиён ва сарбозони маҷрӯҳ гумонбар карданд. Соли 2024 дар Украина қонуни нави баҳсбарангези сафарбарӣ ба артишро қабул карданд, то теъдоди кофии сарбозонро ба сафи нерӯҳои мусаллаҳ биёранд. Аммо соли гузашта як таҳқиқ ошкор кардааст, ки мақомоти ҳукуматӣ бо маъюб нишон додани худ аз ӯҳдадории хидмати ҳатмӣ озод шудаанд. Ташаккур. Ҳамкорам Тоҳири Сафар буд, ки нақл кард, чӣ гуна ҷавонону мардони украинӣ аз тарси ҷанг ва напайвастан ба сафи артиш ба Руминия фирор мекунанд. Бо наздик омадани соли нав мақомот дар шаҳру навоҳии мухталифи Русия тасмимашонро дар бораи боло бурдани нархи патент барои фаъолияти муҳоҷирон дар ин кишвар эълон карданд. Ҳамин тавр масъулин дар вилояти Новосибирск гуфтанд, қимати иҷозатномаи корро 11% боло мебаранд. Аз соли 2026 нархи патент дар ин вилоят 10860 рублро ташкил хоҳад дод, ки нисбат ба соли ҷорӣ 2954 рубл бештар мебошад. Мақомоти ин вилоят гуфтанд, аз 58 000 муҳоҷири корӣ дар Новосибирск 37%-аш тоҷиконанд. Маблағи ҳармоҳа барои иҷозати кор дар Санкт-Петербург низ аз 1 январ аз 6000 рубли феълӣ ба 8000 рубл хоҳад расид. Ин афзоиш ҳам ба Санкт-Петербург ва ҳам ба вилояти Ленинград дахл дорад, зеро мақомоти вилоят тасмими муштарак гирифтаанд. Дар вилояти Иркутск муҳоҷирон барои патент ба ҷои 10900 рубл бояд 12231 рубл пардохт кунанд. Имрӯз қонунгузорон дар Камчатка эълон карданд, ки қимати патент аз 9027 рубл ба 13776 рубл боло бурда мешавад. Ҳамин гуна дар вилояти Свердловск қарор шуд, ки барои муҳоҷирон аз соли нав патент бо арзиши 9500 рубл пешниҳод гардад. Ҳоло нарх 7500 рубл аст. Аксарияти муҳоҷирони тоҷик дар Русия тариқи патент фаъолият доранд ва пайваста аз нархи баланди он шикоят мекунанд. Бидуни патент дар Русия кор кардан манъ мебошад ва ҳамасола садҳо муҳоҷирро бо ҳамин далел ихроҷ мекунанд. Моҳи гузашта президенти Русия дар мулоқоташ бо сарони ҳизбҳои Думаи давлатӣ масъалаи лағви патент ва тариқи саҳмияҳо ба Русия овардани муҳоҷиронро баррасӣ карда буд. Сар аз 1 ноябри имсол дар Тоҷикистон боҷ барои сабти номи созмонҳои ҷамъиятиву ҳизбҳои сиёсӣ боло бурда мешавад. Ин дар ҳолест, ки солҳои ахир таҳти фишори мақомот тақрибан 50% ташкилоти ғайриҳукуматӣ баста шуданд. Фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ аз ин раванд нороҳатанд, вале мақомот мегӯянд, созмонҳо фаъолияташонро бо сабаби қатъ шудани маблағгузорӣ аз хориҷа боздоштаанд. Барод Юсуфӣ ва Иршод Сулаймонӣ ин мавзӯъро пайгирӣ карданд. Намояндагони ҷамъияи шаҳрвандии Тоҷикистон боло бурдани ҳаҷми боҷи давлатӣ барои сабти номи ҳизбҳои сиёсӣ, созмонҳои ҷамъиятӣ, иттиҳодияҳои адвокатҳо ва бюроҳои адвокатиро амале бар зарари рушди кишвар ва волояти қонун медонад. Дар ин ҳолат то андозаи ба созмонҳои ҷамъиятӣ, ки як асли ҷомеаи демократӣ ҳаст, назари нохуб доштани мақомоти дахлдор ё мақомоти ваколатдори давлатӣ, ин хеле боиси нигаронист. Бинобар тағйири қонуни боҷи давлатӣ, арзиши сабти ном барои ҳизбҳои сиёсӣ аз 3750 сомонӣ ба 7500 сомонӣ боло бурда шуд. Ҳамчунин ҳаҷми боҷи давлатӣ барои номнависии дигар ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ 100% афзоиш ёфт. Масъалаи фишор ба созмонҳои ҷамъиятӣ ва баста шудани онҳо ахиран дар 15-умин муколамаи Брюсселу Душанбе дар бахши ҳуқуқи инсон матраҳ шудааст. Иттиҳоди Аврупо аз Тоҷикистон хостааст, ба иштирок дар ҳаёти сиёсӣ шароити беҳтар ва сабти такрории созмонҳои ҷамъияи шаҳрвандиро, ки маҷбур ба қатъи фаъолият шуданд, фароҳам оварад. Вазири адлия Музаффар Ашӯриён дар нишасти ахири хабарияш далелҳои коҳиши созмонҳои ҷамъиятиро дар кишвар шарҳ дода буд. Маблағгузории онҳо, ки бо ягон ташкилотҳои беруна агар сару кор дошта бошанд, ба итмом мерасад ва онҳо худашон вай мекунанд. Ва аҳёнан ҳаст масъалаҳое, ки вазорат ҳам агар ягон қонунгузорӣ аз ҷониби онҳо риоя карда нашавад, дағалон вайрон карда шавад, инам чораҳои дахлдор аз ҷониби вазорат андешида мешавад. Парлумони Тоҷикистон аз шарҳи далелҳои тағйири қонун ва боло бурдани ҳаҷми боҷи давлатӣ худдорӣ кард. Вазорати адлия низ мегӯяд, далелҳоро дар посухи катбӣ шарҳ медиҳад. Тағйирот ба қонуни боҷи давлатӣ аз сӯи ҳукумат моҳи май ба парлумон фиристода шуда, вакилон онро бебаҳсу баррасӣ рӯзи 25 июн тасвиб карданд. Ахиран рӯзи 1 октябр раисҷумҳур онро имзо кард, ки пас аз як моҳи нашраш эътибор пайдо мекунад. Вазъи созмонҳои ҷамъиятӣ ва ниҳодҳои дигари ҷамъияи шаҳрвандӣ аз соли 2015 пас аз шадид шудани қонунгузорӣ бад шуд ва бино ба омори расмӣ дар 3 соли ахир беш аз 1000 созмони иҷтимоӣ барҳам хӯрда, талошҳои онҳо барои рушди ҷомеа ба поинтарин ҳад камранг шудааст. Бинандагони азиз, барномаи имрӯзро дар ҳамин сонияҳо ба поён мебарем. Фардо мо бо хабару гузоришҳои нав ба студия бармегардем. Ташаккур, ки пайваста барномаҳои моро тамошо мекунед. То фардо худро эҳтиёт кунед, азизон, ва Худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.